барномаи Рамазон 2026 аз телевизиони Диёр. мусоҳиба бо ҳоҷӣ Ҳусейн Мусозода, раиси шӯрои уламои динӣ вилояти Суғд, доир ба саволҳои рӯзадорӣ. салому дуруди бепоён нисори ҳар яки шумоёни азиз бод, тамошобинони иззатманд, мухлисон ва ҳаводорони барномаҳои ширкати телевизион ва радиои Диёр. Рустамҷон Рустамов ҳастам, ровии барнома ва меҳмони доимии барномаи мо устоди азиз, номзади илмҳои филологӣ, раиси уламои дини вилояти Суғд ҳоҷи Ҳусейн Мусозода. Азиз, як савол ба мо пешниҳод гардид аз тарафи тамошобинон ки оё дар вақти рӯза доштан сақиш, яъне жвачкаи гуногун хоидан мумкин аст? Жвачка ё ки ҳамон сақиче ки шумо гуфтед, вай маза дорад, таъм дорад, барои ҳамон хоидан макрӯҳ аст. Агар жвачка яъне ҳамон сақичҳое ки монанди таом асту бӯйҳои зиёд дораду маззаи даҳонро дигар мекунад, рӯзаро мешиканад. Бояд эҳтиёт. Яъне ҳар чизе ки дар даҳон об пайдо мекунаду баъдан ҳамон оби вай ба дохили инсон меравад, рӯзаро мешиканад. барномаи Рамазон 2026 аз телевизиони Диёр. мусоҳиба бо ҳоҷӣ Ҳусейн Мусозода, раиси шӯрои уламои динӣ вилояти Суғд, доир ба саволҳои рӯзадорӣ.